Салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо нағз ҳастед. Раҳмати калон миннатдор аз шумо ки бисёр суханҳои нағз навиштед, моро дилбардорӣ кардед. худованд ба ҳар як мушкилии мо, ба ҳар як дарди моро осон бигардонад. Аллоҳи меҳрубон дар канали мо бисёр меҳмонои нав омадагӣ, хушомадед мегӯям. Раҳмат ки канали мо обуна шудед. хушомадед. боз ҳамин бо савол шуд ки як хоҳарам навишт ки ман як фарзанд дорам. Нет, ман як фарзанд надорам. Ман гуфтам ки ду фарзанд дорам. писари калониам 24 сола мешад. университета тамом кардагӣ, программист ки кор мекунад как актер. бисёри шумо медонед, бисёр видеои ман да писарам ҳамроҳи мо вақте ки бекор бошад. як бори дигар миннатдории худамро баён мекунам, ба ҳамаи шумо хушомадед мегӯям. имрӯз ҳавои мо бисёр гарм, як 30-35 градус мумкин бошад. моро дар ҳамин шаҳр байкерҳо файру кардан ки омада мисол фарзандо метавонанд дар ҳамин мотоциклҳо кататса кунанд. ҳар сол инҳо ҳамин хел вақте ки сезоне шавад, инҳо ҳамин тобистон вай мекунанд, мебароянд ҳамин хел бепул. мисол бачаҳо файро мекунанд, ҳамин хел кататса мекунанд бачаҳо дар мотоцикл. дар бори мотоциклҳо гап мезананд, нақл мекунанд, ҳар хел шоу нишон медиҳам. баъде ки ҳама бачаҳоро кататса кардан ба шоу сар мешад, нишон медиҳам. одам беҳад бисёр ҳамин хел ҳама пайда истодагӣ очеред ба очеред хизӣ ҳамин хел кататса кардастиям бачаҳо. Потом в группу отправили. Я буду париться. Уже?
садятся с той стороны и слезают с той стороны. Давай рука. Пусти его самую подложку. Я бы так не хотела. Пусти самую подложку. Сейчас подарки подаришь. Потому что вот выше. Да ладно.